Papila, Ukona, Simba. Timbanile, Papila. Падар, ту хоб нестӣ? Падар, бедор шав. Падар. Падар. писаракат бедор шуд. вай то да мидани субҳ писари ту аст. Рафтем падар, вақташ расид. Ту ваъда карда будӣ ки маро бо худ мебарӣ. Хез, рӯз шуд. Меравем? сар мекунем? сар мекунем. аз чӣ сар мекунем? ба шикор машғул мешавем ё ҳайвонҳои ваҳширо пеш мекунем? падар, ба куҷо меравем? падар, худат гуфта будӣ ба ин ҷо набароем? нигоҳ кун Симба. ҳар ҷое ки онро офтоб равшан мекунад сарзамини мост. ту ҳокими ҳамаи ҳамин заминӣ? бале, вале шоҳ ба офтоб шабоҳат дорад ки гоҳ тулӯ мекунаду гоҳ ғуруб мекунад. рӯзе мерасаду офтоби умри ман ҳам хомӯш мешавад. ана баъд офтоби шоҳи нав тулӯ хоҳад кард. ҳамаи ин аз они ман мешавад? не, аз они ту не, вале таҳти ҳимояи ту хоҳад шуд. ин масъулияти бузург дорад. ҳамаи он чизе ки офтоб равшан мекунад? дарахтон? ҷои обхӯрии ҳайвонот? ва кӯҳу ҳатто ҳамон минтақаи торик? ба он ҷо рафтани ту мумкин нест Симба. ман фикр кардам ки шоҳ ҳар кори дилхоҳашро карда метавонад. баъзеҳо фақат роҳи ба даст овардани чизеро меҷӯянд, вале шоҳи ҳақиқӣ фикр мекунад ки чиро ба касе дода метавонад. ҳама чиз дар дунё ба ҳамдигар вобастагии зич дорад. ту ҳамчун шоҳ инро бояд бифаҳмӣ ва ҳама чизи зинда аз мурчагони заҳматкаш то ғизолони бодпоро ҳимоя кунӣ. вале падар, оё мо гӯшти ғизолонро намехӯрем? бале Симба, ман ба ту мефаҳмонам. вақте ки мо мемирем, ҷисми мо ба гиёҳҳо табдил меёбад. ғизолон ин гиёҳҳоро мехӯранд. яъне мо дар даврони абадии ҳаёт ба ҳамдигар вобастаем. ҷаноб! салом Зазо. ҳисоботи субҳона? бале ҳамин тавр. мурғи фламинго рақси худро давом медиҳад. адаби ду зарофаро додем. замбурҳо визвиз доранд. хуб, санҷида мебинем. мурғон тамоми шаб шӯру мағал доштанд. ҳамаи лонаҳо пур аз ба замин хам шав. аҳа, фаҳмидам. ба рафти вазиши шамол диққат кун, сояро бубин. барои ҷаҳиш лаҳзаи мувофиқ интихоб кун ва бипар. باوری داریم که یگانه